дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинаи фурӯшӣ ҳастанд. Агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирии мо дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. кадоме дар видеои ман лайк бимона, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби намқадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтепа, аз вокзал 2 километр боло. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об, свет дорад. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархаш 190 000 сомон. касе харидори аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, райони Боғбон. 8 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об, свет дорад. ремонти хона замонавӣ. документош 100% аст. хона новостройка аст. нархаш 138 000 сомон. хонара фавран фурӯхта мешавад. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона фундаментош рехтагӣ тайёранд. замина фавран фурӯхта мешавад мегӯяд. пул дар корай ба ҳамин хотир мефурӯшанд. нархаш 20 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби замин дастрас кунед. ина бародаро, бисёритон дар WhatsApp, Viber, имо ва комментарияҳода нависта буданд ки ака аз шаҳри Душанбе, аз тарафҳои райони Зарафшон квартира биё. ина мо ёфтем бародаро, баҳри шумо пешкаш мекунем. якоматак квартира дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дар 13-ум ошона қарор дорад. 64 метр квадратӣ. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш бо маслиҳат аст. кредитам дода мешавад. пешпардохт 50%. ба мошинам алишам мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, имо, Viber ҳастанд. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва свет дар наздикиш аст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 70 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Сентр.
якомата квартира дар чорум ошона қарор дорад. 60 метри квадратӣ, хонаҳо без ремонт, коробка аст, новостройка. Нархаш 270,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишам ҳастай ба мошин. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Авдио 4. соли бароришаш 2000. объём мотор 2.4, судишорӣ бензин ва газ, коробка механик, перевод передний, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, яксола документ дорад. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 20,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114. соли бароришаш 2004. объём мотор 1.5, судишорӣ бензин ва газ, коробка механик, перевод передний, светаш серебристый. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро. нархаш 15,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Мерседес Сечка. соли бароришаш 99. объём мотор 2.4, судишорӣ бензин ва газ, коробка автомат, перевод задний, кузаш седан, светаш сиёҳ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% бародаро, ягон дард надорад, яксола тонировка, яксола ҳуҷҷат дорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 67,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳамон лайка ба шарта занен, сав шава, мо хеле хурсанд мешавем бародаро. ва фикротона дар комментария нависен. агуҷо хона ёбем, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. агуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, видеоро лайк монед, поделитса кунен, беҳтарин комментар нависен бародаро. мо фикро шуморо иншоалло мехонем. ва бисёритон бародаро дар WhatsApp, Viber навистагин, хона, мошин, заминҳои фурӯширо пафтагин. мо бародаро ҳоло успед накардастем эълони шуморо хонданда. бисёритон навистен ки ҳам як бор нависен бародаро, бисёр нанависен. мо аз тарафи поён хонда боло рафтастем. иншоалло очереде ки шумо омад, мо иншоалло мехонем ва дар мардумо, дар одамо эълон мекунем. хай бародаро, ҳама кас саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. дар ахири гап бародаро як чизе гуфтанем ки мо як канали дига дорем, номи канал Дорун ТЖ. дар ин канал бародаро ҳар рӯз мошинои фурӯшӣ партофтасем. аз ҳама эҳтиромот хоҳиш мекунем, дурен дар ин канал дастгирӣ кунен. ҳоло силкаша мемонем бародаро. ина бародаро силкаш пайдо шуд, кироги канал. дурен прайти кунен дар канал, обуна шавед. беҳтарин комментар нависен бародаро. видеоро поделитса кунен, дастгирӣ кунен. дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо. хай бародаро,
то видеоҳои оянда. хай.